Салом бинандагони хабартиҷӣ. Арзиши сиёҳ кардани шишаҳои мошинро дар Тоҷикистон то 28% боло рафтааст. Бар асоси нархномаи нав, ронандагони тоҷикро лозим аст, ки барои сиёҳ кардани шишаи мошинҳои соли истеҳсолашон аз соли 2005 боло идораи БДА 4988 сомонӣ пардохт кунанд. Дар соли гузашта нархи чунин иҷозатнома, ки ҳамагӣ 1 сол эътибор дорад, 3750 сомонӣ буд. Ронандаҳои тоҷик мегӯянд, ҳамин тавр нархи иҷозатномаи сиёҳ кардани шишаҳои мошинҳои соли барораиашон аз соли 2005 поён ҳам ба андозаи 3770 сомонӣ гарон шудааст. Соли гузашта иҷозатномаи сиёҳ кардани оинаи чунин мошинҳо 3570 сомонӣ муқаррар шуда буд. тибқи нархномаи нав, сиёҳ кардани оинаи пушти нақлиёт 400 сомонӣ ва танҳо шишаи ду дари қафо ба 2100 сомонӣ баробар шудааст. Барои мошинҳое, ки бо шишаҳои сиёҳ ба Тоҷикистон ворид мешаванд, танҳо 10 рӯз муҳлат дода мешавад, то соҳибонаш аз ВДА бо пардохт кардани акнун 4988 сомонӣ иҷозатнома бигиранд. Дар сурати нагирифтани чунин иҷозатнома вазифа доранд, ки шишаҳои сиёҳро пок кунанд. Шуморе аз ронандаҳои тоҷик мегӯянд, гарон шудани арзиши иҷозатномаи мошинҳои сиёҳшиша ба ҷайби онҳо зарба мезанад. Комил, як ронандаи тоҷик, суҳбат ба суд мегӯяд, ки иброз намуд, ки ҳарчанд баъзе сиёҳ кардани шишаи мошинҳоро нишон дода аз доираи молу сарват мепиндоранд, аммо ин корро барои эмин нигоҳ доштани салони мошин ба нури офтоб муфид медонад. Дар фасли баҳору тобистон гармии ҳаво аз ҳисоби нури офтоб хеле меафзояд. Ин ҳол ба фурӯзшавии салони мошин таъсир расонида метавонад барои хуб нигоҳ доштани ҳолати мошин нигаҳдор набошад. Шишаҳоро сиёҳ мекунем, гуфт ӯ. Баъзи дигар ронандаҳо сиёҳ кардани оинаи мошинҳоро на ба хотири зебоӣ, балки ба ин корро як амри зарурӣ меҳисобанд. Чанд сол пеш мақомоти Тоҷикистон аз ҳисоби мошинҳои хидматии ашхоси баландмақомии давлатӣ барои сиёҳ кардани шишаҳои мошинро сокинон иҷозат дод. Он замон гуфта мешуд, ки ҳамаи маблағҳои ҳисобии сиёҳ кардани шишаи мошинҳо дар Тоҷикистон ба дастомада барои сохтмони ноб роғун равон карда мешавад. ва дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шумо чӣ фикр доред? Оинаи шишаи сиёҳ кардан аслан барои чӣ сиёҳ карда мешавад? Барои офтоб ё ки барои чӣ? фикр кунам барои офтоб нест. умуман мумкин нест мошинро сиёҳ кардан. чӣ хел завод мебарорад, ҳамин тавр бояд ронанда бошӣ. Тамом. ҳатман нависед дар комментария.